ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корбон ҳафтум дарвоза барои шумо пакривалои болои қолина намоиш метиҳем, ки шумо беҳад хоҳиш кардем, бисёр подписчикҳо хоҳиш карданд ки амира нишон бидем. барои ҳамин мо ҳамин навора барои шуморо омода кардем. касе ки дар канал меҳмонай марҳамат обуна шава, касе ки обуна шидагиай комментария бинависад, чӣ мехоҳем ва барои чӣ мехоҳем фаҳмидан. мо албатта комментарияи шуморо мехонем, ба ҳамаи комментарияи шумо ҷавоб менависем. марҳамат тамошо кунед. ба хоҳиши шумо пакривалои болои қолин инам ё сар мешаванд 400 сомона то 400 сома. пакривали болои қолина мо дидем. иҷа ай качествашам зависид мекуна, ай дарозиш, ай метраш зависид мекарда, баъд ай качестваш ина ё ай як ба як ина сар мешава то 5.5 ба 6.5. ҳами чанд қадр ки ҳами паласҳо ҳастанд дар бозор, ҳамиҷода ҳастай. ина 250 то 400 сомона ҳамиҷода ҳастай. 2 ба 1.5, 3 ба 2.5. ҳами чанд размере ки мисол қолин дорен, шумо гап мезанен, иҷа мо мием, шумо метавонед ки дарёфт кунен. ай 150 то 400 сома ҳамиҷода ҳастай. марҳамат, боқӣ сарбаланд бошед. мо ин видеои кӯтоҳакак барои шумо омода кардем то видеоҳои оянда.